бунёди ду бинои асосии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе. бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва парлумон бо маром идома дорад. лоиҳаҳои бинои нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва парлумон аз ҷониби ташкилоти лоиҳакаши давлатӣ ва хориҷӣ бо тарҳи зебову замонавӣ омода гардида, корҳои сохтмонӣ айнан аз рӯи лоиҳаи тартибдодашуда ҷараён мегирад. корҳои сохтмонӣ дар бинои нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз кадом моҳ, аз кадом сол оғоз шуд? корҳои сохтмонӣ бинои нави маҷмӯи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи августи соли 2020 шурӯъ гардиданд. дар ин замина як гурӯҳ мутахассисони ва коргарони чинӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар гардиданд. айни замон дар иншоот 67 мутахассис ва коргарони чинӣ бо ҷалби беш аз 175 коргари маҳаллӣ фаъолият карда кор оғоз карда шуд. биное ки масалан ҳозир дар арафаи бунёд аст, бо байнавбатгирии кадом меъёрҳо сохта ба истифода дода мешавад? бале, асосан бинои нави маҷмӯи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар дораи амалисозии нақшаи генералии шаҳри Душанбе пешбинӣ гардида ҳаст. мақсад аз бунёди чунин иншоот дар он аст ки техникаву технологияи ҷоҳонӣ пеш рафтааст, таҳри меъмориву сохтмонӣ рушд кардааст ва айни замон лоиҳаи мазкур бо риояву қоидаҳои сохтмонӣ амалкунанда ва нақшу нигор унсурҳои миллӣ байнобат гирифта шудааст. айни замон чуноне ки шумо дида истодаед, дар иншоот кандани чобуни биноҳо ба анҷом расида шуд. айни замон сохтани асоси бинои поястунҳои оҳану битонии иншоот бо сурат рафта истодааст. тарҳи бинои мазкур яъне бо назардошти кадом талаботҳо ба нақша гирифта шудааст? яъне аз чанд ошона бояд иборат бошад? тарҳи меъмории бинои нави маҷмӯи албатта бо риояи меъёру қоидаҳои сохтмонии амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон тарҳрезӣ шудааст. бинои маҷмӯи ҳукумати ҷумҳурии асосан аз ду блок иборат аст. блоки А ва блоки Б. блоки А иборат аз 13 ошона ва таххона, блоки Б иборат аз 11 ошона ва таххона мебошад. ҳамин гуна дар асоси нақшаи мураттабгашта ҳар ду бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳуҷраҳои корӣ, техникӣ, санитарию толорҳои хурди маҷлисгоҳ, толори калони маҷлисгоҳ барои 1000 ҷои нишаст ва ғайра мавҷуд буда. дар таххонаи толори маҷлисгоҳ ошхона ва ҳуҷраҳои техникӣ ҷойгир карда шуда. дар маҷмӯъ масоҳати бино 45000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ҳоло сохтмончиён корҳои заминӣ аз қабили кандани чоҳбуни қисми Б, чоҳҳои амудии мехсутонҳои оҳанубетониро анҷом расонида, дар қисми А, яъне бинои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба кандани чоҳбун ва чоҳҳои амудии мехсутонҳои оҳанубетонӣ машғул мебошанд. дар қисми А 429 мехсутони оҳанубетонӣ ва дар қисми Б бошад 129 мехсутон ҷойгир карда мешавад ки дар умум шумораи мехсутонҳо ба 558 адад мерасад. корҳои сохтмонӣ дар бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе низ аз рӯи лоиҳаи тасдиқшуда идома дорад. бигӯед ки бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи кадом ҷамъият лоиҳаи он яъне омода шудааст? лоиҳаи иншооти бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи пажӯҳишгоҳи лоиҳакашӣ Beijing Institute of Architecture дизайни ҷумҳурии халқи Хитой ва дар ҳамкорӣ бо пажӯҳишгоҳи лоиҳакашӣ ҷамъияти савоми кушодаи санъатсози ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия шудааст. хуб, дар асоси нақша яъне бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон бо байнобатгирии кадом шароитҳо сохта ва истифода дода мешавад? иншооти мазкур аз 4 ошона иборат буда ва таххона масоҳати умумии он 43750 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар он ҳуҷраҳои корӣ, толорҳои хурди машваратӣ, ду толори маҷлисгоҳ барои палатаи болоӣ ва поёнӣ, як толори маҷлисгоҳ барои 1500 ҷои нишаст, ҳуҷраҳои техникию ёрирасон ва ғайраҳо дар назар гирифта шудааст.
корҳои сохтани дар бинои нави парламент аз моҳи августи 2020 фаъолият карданд. корро оғоз намудем. То инҷониб кор дар сатҳи баланд рафта истодааст. айни замон корҳои заминӣ аз қабили кандани чоҳбунҳои барои мехсунҳо аз тарафи пудратчӣ генералӣ ГНЖН мутахассисони 60 нафар чинӣ ва 152 нафар кормандони маҳаллӣ то имрӯз фаъолият кард коркисон. аз ҷумла барои дастрасии гулу бутаҳо, дарахтон ва фаввораҳои гирду атрофи бино бо об дар қитъаи муайян гардида сохтмони чоҳбун бо дарозии 130 метр пешбинӣ шудааст. дарозии мехсутунҳои истифодашавандаи бинои парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон аз 23,3 метр то 24,2 метрро ташкил медиҳад. корҳои васлу насби бинои иншоот ва роҳҳои муваққатӣ низ бо суръат иҷро мешаванд. кафчергарӣ яке аз корҳои муҳим дар соҳаи сохтмон мебошад. айни ҳол дар бинои парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмончиён ба васлу насби мехсутонҳо машғул мебошанд. тибқи нақша дар бинои парлумон 598 мехсутонҳои оҳану бетонӣ ҷойгир карда мешавад ки айни ҳол ҳам корҳои васлу наслгарӣ ва ҳамчунин кандани чоҳҳои амудӣ барои ана ҳамин мехсутонҳо идома дорад. чӣ хеле ки мебинед дар қисмати канори майдон 4 крани манорадор ва як агрегати омезиши бетон насб шудаанд.